забон дар ҳама давру замон барои муаррифии миллат рукни муҳим ва муқаддас аст. поку беолоиш нигоҳ доштани он вазифаи ҳар як соҳибзабон ва шахси ватандӯст мебошад. 5 октябр рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. забон ҳастии миллат ва яке аз рукнҳои асосии давлатдорӣ ва омили ҷомеасозу ваҳдатофарин мебошад. гиромидошту арҷгузорӣ ба забони миллии хеш рукни муҳими давлатдорӣ маҳсуб меёбад. 5 октябри соли 2009 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шуда буд, ки он дурнамои рушди забони давлатиро дар асоси меъёрҳои муқаррар гардида дар иртибот бо вазъи ҳуқуқии забони давлатӣ, аз ҷумла меъёрҳои истифодаи дигар забонҳо дар шароити кунунии муносибатҳои дохилӣ ва хориҷии кишвар танзим ва муқаррар менамояд. арҷгузорӣ ба забони давлатӣ, ки пойдевори кохи миллат ва яке аз рукнҳои асосии давлатдории миллӣ мебошад, ин эҳтиром ба гузаштаи пурифтихори миллати мо, адабиёти оламшумул ва мероси ғании халқи тоҷик мебошад. воқеан ҳам забони модарӣ яке аз рукнҳои асосии ҳастӣ ва ҳуввияти ҳар як халқу миллат ба шумор меравад ва хушбахтона забони тоҷикии мо, ки яке аз кӯҳантарин забонҳои оилаи забонҳои ҳиндуаврупоӣ буда ба гурӯҳи забонҳои эронӣ тааллуқ дорад, таърихи беш аз 3000 сола дорад ва агар давраи адабӣ онро ба назар гирем, таърихи беш аз 1200 сола дорад. дар мавриди таърихи забони тоҷикӣ ман як нуктаро таъкид кардани ҳастам, ки мо аз халқият, миллатҳо, соҳибзабонҳои шарафманде ҳастем, ки таъриху тақдири забони ниёгони худамонро на аз рӯи тахмину фарзияҳо, балки аз рӯи сарчашмаҳои хаттӣ муайян мекунем, ки ин боиси ифтихори мо аст. яъне мо чун мегӯем, ки забони мо таърихи 3000 сола дорад, барои исботи ин даъво мо шоҳидҳо ва бурҳони қотеъ ҳам дорем, ки ёдгориҳои ки ба хати мехӣ, ба хати паҳлавӣ, ба хати авастоӣ, ба хати арабиасос, ба хати лотинӣ ва ахиран ба хати кириллӣ рӯи кор омаданд, исбот шуда метавонанд. бо забони ноби тоҷикӣ гузаштагонамон осорҳои арзишманди худро ба мо мерос гузоштанд, ки дар тамоми ҷаҳон ба он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. ин забони қадиму асил сарвати бебаҳо ва аз ҷумлаи муқаддасоти миллии мост. агар бузургони пешин Садриддин Айниву Бобоҷон Ғафуров адабиёту таърихи пурфарози оламгири тоҷиконро ҳамчун мероси аслии миллат рӯйнамоӣ карда бошанд, дар замони соҳибистиқлолӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба забони тоҷикӣ арҷгузории беназир менамоянд ва ҷойгоҳи онро дар арсаи байналмилалӣ миёни зиёда аз 200 кишвари олам баланд бардоштанд. пешвои миллат таъкид намуданд, ки забон неъмати бебаҳои зиндагии аҳли башар мебошад. инсон фақат тавассути забон метавонад эҳсос ва фикру андешаҳои худро иброз намояд. забони миллӣ оинаи пурҷилои таърих, ҷаҳони маънавӣ ва хираду маърифати ҳар як халқу миллат ба шумор меравад. вазифаи аҳли ҷомеа, насли калонсол ва падару модарон тарбия намудани наврасону ҷавонон баҳри ҳифзу гиромӣ доштани забони ширину шевои тоҷикӣ ва эҳтиром намудани забони тоҷикӣ аст.